Салом алейкум, баҳдуро. Як бачак ай сарбанд як ду-се телефони арзона гуфта, камера, камера, камера мекунем. Бачо, лайкҳоро бизанем, видеои нав нав мекунем. Шумо дам ия не Redmi 7, нархиш 700 сомон, Redmi 7. Неиш мезу, неям зура, ям чутка, 700 сом. Не Redmi S, нархиш 900 сомон. Не Honor 10 Lite 128 гай, нархиш 1000 сомон. Неиш Samsung Galaxy A32, нархиш 1900 сомон. Неиш Samsung Galaxy A41, нархиш 1500 сомон. Неиш Redmi 64 гай, Redmi 64 гай, шатош камакак шикастагай, 400 сомон. Не A6, нархиш 950 сомон. Ина бачаҳо, шумо телефон дорем, телефони сӯхтагӣ дорем, шикастагӣ дорем, биёрем болои шутумте, любой модел телефон ҳаста, алиш болои шутум, любой кора мекунем. 28 шаҳр на вилояти Хатлон доставка бесплатно. Ина бачаҳо, любой модел телефон ҳаста, бидонед, ноҷа сурати ма ҳаста, сурати ма да бидонед, любой модел телефон ҳаста, вилояти Хатлон доставка бесплатно. Тамошо ки навачако, ҳамаи модел телефон ҳаста. Redmi Note 10 Pro, Note 10, Note 11, Note 12, A12, A13, A21, ҳамаи модел телефон ҳаста, бачаҳо. Ина як бор дига мегӯм, шумо телефони сӯхтагӣ дорен, шикастагӣ дорен, биёрем болои шутумтен, алиш мекунем, метавон. Лайкҳоро бизанем, бачаҳо.